Ассаламу алейкум ва рахматуллохи ва баракатуh. Бародарон, медонам ки оли фикр мекунед ки ҳамин одам як бора ки ҷоши дига уже яд-се рӯз шудааст видео накаесаст, шогирд қабул накаесаст. Не бародаро бовар мекунед. Ҳозир нигоҳ ки кори мо чанд рӯз шудааст. Просто за касо қинан. Даҷа як 5-6 начальник шиштагиай. Иншоалло як рӯз баъд уже буд мекунем. Оли иншоалло гап мезанам. Кадумед эскалатор чикен. Эскалатор бо миёранд. Работчиам дар кор мешавад. Мисол ҳамонҷада намедонам чӣ доме соз мекунанд, чӣ коре мекунанд. Ҳамин хел бародаро. Гуфтам чира ба ҳаматон расонам бародаро. Кадумед ки мехоҳед ки ягон дар ми эскалатор подгрузчик кор кардан ё ки тракторист шидан ё ки кадумед ҳастин тракторист. Ҳозир нигоҳ кунед ки чира нишонтон метавонам. Якумаш бародаро, ҳеҷ вақт ковша, ҳамин задни ковша ай тарафи дасти рост гузарондем, ҳамин тараф гузарондем бародаро. Ҳеҷ вақт фанди ира нахӯред. Кора буд кардем, бо ай тарафи дасти чап гузаронед. Ай тарафи дасти рост нагузаронед, постоянно нагардед ҳамин хел. Баъди кор тамом тарафи дасти чап гузаронед, спокойно кор кунед. Фанди ира нахӯред бародаро ки замок ҳастаг ай тарафи дасти мисол рост чапам ё ки ростам бошад, замок мехабад. Ин замок ҳамин қадар сол шудааст, мо худмон кор кардем. Бисёр вақт мешавад ки фромӯш мекунем, намемонем, аёҷа маҳкам намекунем. Ё ки замок бисёр вақт мешавад ки кор намекунад. Барои ҳамин бародаро фанди ира нахӯред. Ход трактор нав бошад, кӯҳна бошад, бисёр ҳамин трактори нава мебинам, эскалатор подгрузчик бисёр замокошу кор намекунанд. Баъд ҳаст ки ҳамин хел аст ки кош ҳини кор кардан дар любой ҷо рафтестай роҳ да аҳамият наметиҳад шуд ба роҳай ҳамун задни кош хамидан мегирад. Мисол ай тарафи дасти рост бошад, тарафи дасти чап хамидан мегирад, ё мошина ё ягон чиз ба назди тезтар ки гузарад уже мезанед ҳамун мошин. Барои ҳамин пеш аймин шатара чиза хӯрдан бародаро бишинед фикр кунед. Нигоҳ накунед ки чанд сол шудааст кор кардам дар трактор ё ки дар эскалатор подгрузчик дар техника чанд сол шудааст кор кардам. фанди ира нахӯред ки аҳамият метавам ҳамун чиза ягон проблема намешавад. барои ҳамин дидагиам бародаро ки даже 15 сол 20 соли кор кардагиан сера оно аки насиби тақдира не ки аки худованд хеле одама наз намебинад ки бигӯҳ таваккалам ба худо дар розаша ҳуй монав дар кӯча бигарда бехона бе ягон чиз таваккалам ба худо, худованд ҳамин кора хостагия ҳамин чиза ҳамин хел мекунам. Не бародаро, ҳамин чиза эҳтиёт карда замока маҳкам кунед. мисол кош ай тарафи дасти чап гузаронед, баъд бигӯед таваккалам ба худо, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, таваккалту алаллоҳ, ё ҳавла ва ла қуввата илла биллоҳ. бигӯед кор бибуред биред, ё ки раҳ да ягон закас меред, ягон кора сар мекунед. барои ҳамин бародаро ҳеҷ ҷо фанди ира нахӯред. баъд диюмаш чи хай якумаш ки коша ай тарафи чап гузаронем постоянно. диюмаш ки замока фромӯш накунед. ҳама вақт замок сахткагӣ бошад бародаро, ҳама вақт. сеюмаш ва задни кош кор карди буд ки марҳамат уже метавонӣ ки теза ақиба маҳкам кунӣ. ҳеҷ вақт ҳуи кор накунед ки ҳамин кош баъд меҷунба. ҳамин хел любой ҳини корда дар дистрибио бисёр вақт мебинам ҳамин задни лабавоя бисёр вақт мешкананд, ҳуй мемонанд, кор мекунанд тобистонда ё ки намефорашон ҳамро маҳкам кардан. ҳамин кош вақте ки аҳамият додагӣ ҳастем, вақте кор мекунӣ пеш мера ақиб меравад, бисёрш меҷунба. ҳамин хел уже футилковошам агар тамомам накарда бошад се равно камтар лифт ҳастак. ҳамин хел агар ҳамун ягон трактор навам бошад бисёрш аҳамият додагӣ ҳастем, ҳамин хел кошиш се равно меҷунба. ҳамин хел барои ҳамин бародаро маҳкам кунен, лабавои ақиба замок дамонен, кош ай тарафи дасти чап постоянно бошад. чорумаш бародарҷоно ай бора ин нақл кардам, ҳамин хел ҳастак. гуфтам ки як бор меҷихед уже тормуз 4 калиса кор мекунад. хайна як бор дига мегӯм ай хотир набуред бародаро, ҳеҷ вақт ай хотир набуред.
барои раҳҳоро нигоҳ кунед. Бо шумо дар ягон Москва кор кунед, дар мобайни домо ё ки ягон квартал да кор кунед, ҳамин хел постоянно якм положение да монед, якм дуюмаш уже передок кручат мешавад. Шумо дар якм фақат монед, тамом. иншоаллоҳ метавонед спокойно кор кардан гиред. 4 колеса кор мекунад, тормоз ягон бе ягон проблема, иншоаллоҳ корту уже пеш меравад. чӣ гуфтанем бародаро, иншоаллоҳ ҳамин баъди кор насиб ка боша. Бояд пирсам эскаваторчик яке насиб ка боша, агар эскаваторчик бигиран иншоаллоҳ бо хабардор мекунам, рабочиам мумкин дар коршу шавад. нигоҳ кунем бародаро, кадума дамхе эскаватор кор кар метунем. мумкин дар ҷава праваи ирсиям дар кор набоша, ҳамин праваи тоҷикӣ қатъиам кор кунӣ, инак кор ҳамин хел. майли хай бародаро, худованд нигаҳдорту боша. мо ҳама вақт дуогӯ ҳастем ки кадумед чӣ ормуну ҳавасе дорем, иншоаллоҳ худованд барқарорш бигардонад. ҳар чӣ гуфтанам, худованд нигаҳдорту бошад дар паноҳи Аллоҳ. иншоаллоҳ бо чӣ гапе нави хабаре шавад, иншоаллоҳ бо хабардор мекунем. худованд нигаҳдорту бошад.